ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерон шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. топови ҷангвари вазни 61 кг UFC Умар Нурмагомедов боварӣ дорад ки Пётр Ян ҳамчун ҷангвар аз Мераб Двалишвили дида зуртар аст. биёед суханҳои Умарро гӯш мекунем. агар ки Мераб Двалишвили ҳатто 6 моҳ истироҳат кунад ва баъд боз бо Пётр Ян ҷангад ё 10 маротибаи дигар ҷангад, дар ин 10 муҳориба Пётр Ян ғолиб мешавад, агар ки дар чунин форма қарор дошта бошад, чунки ӯ ҳамчун ҷангвар як зина болотар аст. эҳтироми ман ба Мераб ва ба роҳе ки ӯ тай кардааст. Пётр Ян бокси зуртар дорад, Мераб гӯштини зуртар дорад, аммо Мераб греплинги ҳамлакунанда надорад. рақибро дар замин идора кардан, пушти ӯро гирифтан, аз пушт ба дигар тараф гузаштан, гузаронидани усул, ин чизҳоро Мераб надорад. аз ҳамин сабаб ман гуфта истодам ки дар 10 муҳориба Пётр 10 маротиба ғолиб мешавад, гуфтааст Нурмагомедов. ногуфта намонад ки ҳисоб байни Пётр Ян ва Мераб Двалишвили 1-1 аст. ана оиди худи Умар бошад, пас ӯро аллакай рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 муҳориба зидди Дэвисон Фигейредо интизор аст. яке аз роҳбарони ACA Асланбек Бадаев хабар дод ки бо Лоиқ Раҷабов гуфтугӯҳо гузаронида истоданд, то ин ки ӯ дар ташкилоти ACA баромад кунад. биёд суханҳои Асланбекро гӯш мекунем. рақиби Али Багов Эдуард Вартанян аз сабаби саломатӣ аз муҳориба даст кашид ва яке аз вариантҳо Лоиқ Раҷабов буд. ман медонам ки мухлисон ин чизро мехостанд ва ба мо пешниҳод карданд. мо бо Лоиқ дар алоқаем, гап задем, суҳбат кардем. ӯ гуфт ки ба ман фарқ надорад, ман барои ҷанг тайёрам, лекин ин муҳлат барои ман хеле кам аст, аз як моҳ камтар. баъди моҳи Рамазон ман омодаам ки зидди касе ки набошад ҷангам, лекин мо бояд маслиҳат кунем, розигиро ба қайд гирифта шартнома бандем. Лоиқ ками кам барои суҳбат омода аст ва ташкилоти ACA аз ҷониби худ албатта омода аст ки ба Лоиқ шартҳо пешниҳод кунад ва мо пешниҳод мекунем ва дар натиҷа мебинем ки оё мо маслиҳат карда метавонем ё не. аз ҳамин сабаб мухлисони тоҷик ташкилоти ACA бо Лоиқ Раҷабов гуфтугӯҳо гузаронида истодааст ва ин ҷавон метавонад ки дар ташкилоти мо шомил шавад, гуфтааст Асланбек. Так что болельщики из Таджикистана, Лига ACA ведет переговоры с Лоиком Раджабовым. Этот парень может оказаться в организации. ва дӯстон акнун интизор мешавем ва мебинем ки гуфтугӯҳои онҳо чӣ гуна мегузаранд. худи шумо дӯстон Лоиқ Раҷабовро дар ташкилоти ACA дидан мехостед? метавонед фикрҳои худро нависед. чемпиони вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев ба чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра визов дода ӯро ба муҳориба даъват кард. рафтем қасри сафед, Алекс Перейра, хавотир нашав, ман туро зуд ба қатл мерасонам. ҳамаи мухлисони бразилӣ ба ин шахс гӯед ки агар ӯ натарсад, пас бигзор ки барои ҷанг розӣ шавад, навиштааст Чимаев. ва дӯстон бояд гуфт ки ин бори аввал нест ки Чимаев ба Перейра визов медиҳад. пеш Перейра мегуфт ки Чимаев ҳатто дар рейтинг нест. баъдан Перейра эълон карда гуфт ки ман дар ду вазн чемпионам, Ҳамзат бошад ҳатто барои камарбанд ҷангидагӣ нест. лекин ҳозир Ҳамзат ҳам чемпион аст, ҳам бебохт аст ва ҳам хеле машҳур аст. аммо ба ин нигоҳ нокарда Перейра дар визови ӯ ҷавоб надода истодааст. ба фикри шумо дӯстон сабаб дар чист? чаро ки Перейра визови Ҳамзатро қабул намекунад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.